ҳар шаб суруди ёди туро гӯш карда девонатар мешавам. медонам Фотима ишқи маро дар ду дунё қабул намекунад. охир ман куҷову Фотима куҷо? ана дар таниё ҷомаи гул олуча, оҳ гул олуча, ана вой олуча. сабаби аз харобӣ ба фарбеҳӣ рӯ овардани шуморо дар истеъмол кардани дорои ҷиншин медонам. ошиқ шудаед ба кӣ? кай ва хотирае аз ӯ доред? сарбоша тоқи бисёр. зебогии Фотима хироҷи як мамлакат аст. ба хотири ҳуснат чӣ миқдор пул лозим ба номат фиристам? садамае ки ба наздикӣ дар чороҳаи казинои Саидшоҳ шуда гузашт, мардум мегӯянд ки мошини памехдодагӣ аз Фотима машраб бувааст. имшаб ба қиссае делам гӯш мекунӣ, фардо маро чу қисса фаромӯш мекунӣ. امشب шуморо ба Нозияи Кариматулло бисёр монанд мекунам. бо Нозия ягон хештаборӣ доред? ширкати Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон 20% тахфиф эълон мекунад. дорӯҳои Алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, пешниҳод менамоям ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар. агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз дорӯҳои БЦА, протеин ва генерҳои Софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. даставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт-Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. салом ба ҳама он нафароне ки ин навбат бо як ҳаяҷон, бо як завқ, бо як самимият моро аз канали Меҳроб Про тамошо намуда истоданд. банда Рустам Азимӣ ҳастам бо барномаи гап шоу. меҳмони навбатии барномаи мо яке аз фариштаҳои санъати тоҷик, оне ки бо сурудҳои ошиқона ва оҳангҳои марғуби хеш дар дили якояки мову шумо маво гирифтааст. Фотима Машрабова мебошад. пеш аз ҳама Фотимаҷон шуморо ба барномаи гап шоу хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд ки маро дар барномаатон фарёд кардед, даъват кардед. хеле миннатдор ҳастам. ҳолу зиндагиатон чӣ гуна аст? хуб ҳастед? зиндагиам хуб аст, шукронаи худо. аз паеҷод ҳастам. шукронаи худо ки дар рӯзҳои наздик як альбоми худамро мебарорам. ҳамин аст. бениҳоят хабари хушро ба диққати ҳамагон расониданд ва имрӯз мебинем ки табби Фотимахон хеле ҳам болида ҳастааст. биёед шарти барномаро ба Фотима Бону мерасонем. барномаи мо азбаски гап шоу ном дорад. дар инҷо саволҳо хеле ҳам зиёд омаданд дар лифофаҳо ва саволе ки писанди дили шумо ҳаст ва мо иҷозат медиҳем ки онро кушода аз лифофа бароварда ба тамошобини мо посух гӯед. саволе ки аз миёни ин саволҳое ки дар лифофа ҷойгир ҳастанд ба иззати нафси шумо мерасанд ва шуморо нороҳат мекунанд ва шумо ҳақ доред ки бо оташ гирён кунад онро сӯхта хокистар кунед. шарти барномаи мо ки ба шумо писанд бошад, барномаро шурӯъ мекунем. розӣ ҳастед? бале. интихоби суолҳо ҳам аз ҷониби шумо мешавад ва ҳам аз ҷониби ман. биёед як то шумо мегиред, як то ман. розӣ ҳастед? пас лифофаро мегиред, саволро фарқ мебароред. неста кадомашро гирам? фарқ надорад. чун шарти барномаи мо ҳамин аст, агар саволе ки шумо намехоҳед посух гӯед, онро оташ занед. агар мехоҳед посух гӯед, марҳамат. суруди олуча дар ютуб та 1 миллион бале бале тамошобинон дорад. аз ҳамин суруд бо нозу карашма мехостем вай кунем. шумо омодаед? чун суруди олучаро ҳамагон аз ютуб канал тамошо карданд ва таи 1 миллион нафар онро тамошо карда, лайк гузоштанд, комментария навиштанд ва бисёр ҳам хуш қабул карданд. имрӯз Фотимахон онҳо мехоҳанд ки бо ҳамун нозу карашмае ки дар навор шумо суруд сароидед, онро ба диққати тамошобини мо як маротиба назар карда замзама кунед. ана дар таниё ҷомаи гул олуча, оҳ гул олуча, ана вой олуча. кифоя ба фикра ман. бениҳоят суруди хуб аст ва то ҳадди имкон буд сароидан. интихоби суоли дигар аз ҷониби ман аст ва ман як маротиба мебинам ва ба шумо нишон дода баъдан онро бо садои баланд мехонам.
азбас ки дар байни лифофаҳо шарт ҳам дорем ва яке аз суолҳои мо чунин аст. мегӯянд ки сарояндаҳои бадахшонӣ аз иҷрои хондани ҳама жанрҳои мусиқӣ мебароянд. фотима дар жанри шашмақом, фалак ва эстрада суд замзама карда метавонад? албатта метавонам. бештар таланту истеъдоди шумо дар кадом жанр хубтар аст? бовар кунед бояд сароянда аз ҳама удаи тамоми жанр бояд баромада тавонад, на ин ки фақат як эстрада, фалак, шашмақом ва дигар низ ҳам бояд истеъдод дошта бошад, агар сарояндаи асил бошад. шумо метавонед? албатта, чаро не. Ки саро- майлаш кадом жанре ки шумо гӯед, ман омода ҳастам. чун ҳамагон медонанд ки фотима дар ансамбли фалак ки назди кумитаи радио ва телевизиони тоҷикистон кору фаъолият мекунанд, аз удаи хондани фалак мебароянд. ва биёед дар жанри эстрада ва шашмақом ҳунару маҳорати фотимаро месанҷем. албатта. шунидам ки ту ранҷиди аз ман, шунидам ки ту ранҷиди аз ман, аҷаб нехоҳӣ бо нагӯӣ акнун, чӣ кардам ин ки ту дил канди аз мано, зироҳи ваъдаи худ кардӣ берун. аҳсан, ин буд дар жанри шашмақом. ва биёед тамошобини азиз дар жанри эстрада маҳорати фотимаро месанҷем. аз байни 6-7 суруде ки омода карда ҳастам, якташро мехонам. ҳанӯз тамошобин нашунидааст? не. марҳамат. мурдам имшаб ман барои аввалину охирин бор, мурдам ишқи марди ношинос, доси аҷал ин чӣ марги бемаҳал, ин чӣ сохта рафтану эҳсоси ботил мурдӣ. беҳтарин. бовар кунед, андешаи ман ба дуриҳои дур рафт вақте суруди ошиқонаро бо як алам фотимахон мехонданд. он нафаре ки дили фотимаро яъне ки шикасту рафт кист? не, дили маро ҳеҷ кас нашикастааст. ташаккури зиёд. биёед саволро аз лифофа навбати шумо. Бозгирамам. марҳамат. ошиқ шудаед ба кӣ? кай ва хотирае аз ӯ доред? беҳтарин савол аст. фикр мекунам ки ҳар як шахс ошиқ аст. ман фикр мекунам ки то ҳол ошиқи асил нестам. яъне ки аз таҳти дил аз то ба таҳти ҳол? дил ошиқи асил нестам, барое ки ман ин чизро дарк кардам. ва ман ошиқи сурудҳоям ҳастам, ошиқи падару модар, ошиқи ватани зебоам ҳастам ва ошиқи худам. наход ошиқи ягон ҷавон нашуда бошед? ростӣ аз худ исбот кардам ки на, ман ошиқ нестам. барое ки мебинам бисёр ошиқонро ва чӣ қадар месӯзанд, месӯзанд, дар мекашанд. бовар кунед ман ин чизро надорам. ин дар ман намедонам ман чӣ хеле инсон ҳастам. ба ҳамин хотир ман худамро баҳо додам. ё ман наметавонам ошиқ шудан, ё ки то ҳол он мард дар вуҷуди дили ман, яъне ҳамон марде ки фотима имрӯз мехоҳад дар дунёяш нест, барое ки нестам он ҳиссиёт. худо мегӯем ки фикр мекардам ки буд, лекин нест. ташаккури зиёд. ва мо боварии комил дорем ки дар наздиктарин фурсат бахти сазовор насиби шумо мегардад ва худо хоҳад тӯи фотимабонуро боз дар шабакаҳои интернетӣ якҷоя мебинем. ҳамин хел. ташаккури зиёд. биёед хаҷ саволи дигарро аз лифофа навбати ман аст мебаровем. исми шумо фотима. ба ҷуз шумо тоҳир аст ё зуҳро? ман рости худам фотима, тоқа фотима ҳастам. чаро ин номро ба шумо гузоштанд? намедонам. ман вақте ки модарамро пурсидам, модарам гуфт ки гуфтам ин номро ба кадом хотир ҳамин номро ба ман вай кардед? гузоштед? гуфтам ки ҳамин номро бибият мехост ки ҳамин ҳамчун фотима чӣ хеле ки пайғамбари мо духтарашро чӣ қадар дӯст медошт. фотима аз ҳама зани
ба маърифаттарину зани ба имону зане ки ягона ягона духтари пайғамбарамон буд. Шумо ҳам ягона ҳастед. ба ҳамин хотир яъне хоҳар надоред? не апа дорам ака дорам. ташаккури зиёд. Саволи дигарро шумо интихоб мекунед. марҳамат. чӣ бошад ки фотимахон мехонанду ба фикр фурӯ мераванд? то ҷое медонем шумо аз рӯи орзуи дили падар бояд духтур мешудед. чӣ шуд ки якбора сарояндагиро интихоб кардед? ростӣ вақте ки ман хурд будам бисёр орзуи табиб шуданро доштам ва мехостам ки як табиби ки мисол дасташ ба ҳама мерасад? дасташ бале бар халқу ватани худ хизмат кунам. вале ки ман дар оилаи санъаткорон ки ба дунё омадам, шодравон медонед усто масто буданд. албатта шумо набераи он кас ҳастед. бале ба ҳамин хотир ки дар вуҷудам дар дилам ки дар хунам ҳамин касби сарояндагӣ ки вуҷуд дорад, ба ҳамин хотир падарам ба ман гуфт ки вақте ки ман бояд ба мединистут духтур мешудам, бале ҳуҷҷат месупоридам ки ҳамон вақт баъд як ҳафта баъд ман ҳуҷҷатам ҳамаш тайёр буд. ман ним сол ман сабақ хонда будам мисол барои дохил шавӣ ва падарам гуфт ки фотима ман мехоҳам туро ба консерватория дохил кунам. шумо мехостед? ман ҳамчун ин касбро медонед ман барои худам мехостам, барои худаму барои хонавода, барое ки аз хурдиам бисёр ман сурудхонӣ мекардам дар ҳама ҷо ва ғурури сурудхонӣ дар вуҷудам буд. ба ҳамон хотир баъд падарам ки гуфт ки фотима ман мехоҳам барои ҳамин ман ки духтари бисёр дадам маро дӯст медорад, духтари дӯстдоштаи падар ки ҳастам, сухани он касро ман натонистам. бале ва баъдан ба консерватория ҳуҷҷат супоридед, таҳсил кардед? 5 сол ки дар он ҷо таҳсил кардам, бо дипломи сурхи аъло хатм намудам. беҳтарин. саволи дигарро ман интихоб мекунам ва мебинем ки дар ин лифофаи навбатӣ чӣ саволе навишта шудааст. боз ҳам шарт аст. чӣ интихобе ҳаст ки фақат ба ман шарт меояд? дар қутии серноки мо чӣ намуд ҳашарот аст? шумо ҳашаротро дӯст медоред? ман метарсам. метарсед? агар донистед дурустии ҳамон ҳашаротро, ман аз шабнами сурайё замзама мекунам, суруд мехонам. агар надонистед, шумо аз Далер Назар ё Муборакшо суруди дигаре мехонед. шарт маъқул аст? биёд кӯшиш кунед ки донед. агар донистед ман суруд мехонам, агар надонистед маҷбуред ки баҳри тамошобини мо суруд замзама кунед. бале чӣ намуд ҳашарот аст? хамяк. чӣ аст? хамяк. пас кушоед шумо варианти худро гуфтед. кушоед, натарсед. не як ягон чӣ бироя. не вай намекасад. қурбоқа дар инҷо маҳфуз аст. ватан фотимахон худро ба даст гиред. тамошобинони азиз, ин буд шарти барномаи мо ва фотимахон надонистанд ки дар дунё он чӣ аст ва варианти он кас хато баромад. биёед сурудро аз Муборакшо ки Далер Назар аз забони он кас мешнавем. имшаб ба қиссае дилам гӯш мекунӣ, фардо маро чу қисса фаромӯш мекунӣ. имшаб ба қиссае دلم گوش میکنی، فردا مرا چو قصه فراموش میکنی. امشب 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 امشب. بهترین سروده بود که مبارکشاه онро сароидан ва фотимахон чун шарти мо ҳамин буд онро ба тамошобини мо тақдим кардан ва биёд лифофаи дигарро варақ мезанем. навбат аз шумо.
гул барояте бадиҳае ки ҳамроҳи нигина амонқулова сароидаед дар шинохта шудани шумо саҳм дорад. гул бо рӯяте ки ҳамроҳи нигина амонқулова шумо сароидед дар шинохта шудани фотима ягон саҳм дорад? албатта дорад. Ба ҳамин суруд мо ки дар соли 2016 хато накунам дар консерти хонум нигина мо ҳамин сурудро сароида будем, яъне дуэт. баъди ҳамон консерт мисол бигӯем хело ҳам саҳни ман баланд шуда буд. Дар ҳама ҷо ҳамин суруд вай буд, мақбули мардум буд тамошобин. Чун дар ҳамин суруд шеваи бадахшӣ бисёр ба чашм мерасад ва ҳам суруди тоҷикӣ. Идея аз они кӣ буд? идея ин аз худи нигина буд. ва пешниҳод кардан, шумо рад накардед? пешниҳод кардан, вале ва худаш гуфт ки ҳамин суруд аст, ман мехоҳам ки бо ту сароям, ҳамин маслиҳат кунем ки чӣ хел кунем, ҳам хел ки мисол ҳардуямон ҳамин сурудро чӣ кунем. Чун суруд тамошобин, чун суруд беҳтарин баромад ва чӣ ба пас аз ин суруд дигар ҳамроҳи нигина бону дуэт намехонед? албатта дар нақша ҳаст. ман рости гап дар нақша дорам ки консерти худамро ки гузоштам, албатта мисол ҳамин сол ё ки соли дигар албатта мо бо нигина дуэт месароем. ташаккури зиёд. лифофаи дигарро ман интихоб мекунам ва мебинем боз чӣ савол. хоҳиш мекунам ин дафъа шарт наояд. оҳо, мебинам мактуби ошиқона ба фикрам. мухлиси ашадии фотима мебошам, бо як нигоҳ ошиқи зора шудам. ҳар шаб суруди ёди туро гӯш карда девонатар мешавам. медонам фотима ишқи маро дар ду дунё қабул намекунад. охир ман куҷову фотима куҷо? ба хотири таскини ишқам хоҳиш мекунам фотимаҷон 8 мисраи ин сурудро замзама намоед то ман роҳат кунам. фотеҳ аз ноҳияи варзоб. ба фикрам суруди ёди ту ном дошт ва ин ошиқи зор мехоҳанд ки шумо тақдим кунед. дорам сафару ёди ту дар кулворам, ту хотираи рафта аз мани, ёди ту ба дил акси ту дар дида дорам, ту бо мани аммо نه آسمانی با این دل خالی بودن نتوانم این درد که کاری سهل نیست در منزل امید ماندن نتوانم با آن کسی یاری اهل نیست. بهترین بود. من فکر میکنم که فوتح این سرود رو شنیده باز هم عاشق‌تر میشوند و گفتگوی فاطمه رو ادامه داده به خونه‌شان خواستگار میفرستند. رد میکنید؟ مدینه قنظرова ба шумо чӣ душманӣ дорад? рости ман бо Мадина ягон душманӣ надорам, Мадина бо ман надорад. ҳар кас дар ҷои худаш аст. мо ҳамчун дӯст ҳастем. мо ягон мисол вай надорем дар байн. бадбинӣ надорем. чаро бо Мадина суруд намехонед? чун хай ҳар як сароянда стайли худашро дорад. мисол ман намедонам то ҳоло ман садои худамро ба вай ба Мадина муқоиса накардам. ба ҳамин хотир агар ки ҷур биёд чаро не мехонем. ташаккури зиёд. саволи дигарро ман интихоб мекунам. мегӯянд ки давлатманди хол баъди он ки ба ансамбли фалак дер рафтанатон шуморо аз кор рондааст. рост аст? на. чаро ба ансамбли фалак шумо дер меравед? чӣ мушкил доред? рости мо ки коромо хело зиёд аст. ман бовар кунед аз саҳар ки ман аз
пай ҷустуҷӯи мисол сурудҳо ҳастам. Ман дар як ҷо намешинам, бовар кунед. Ман мисол саҳар қад ки мебароям, намедонам хона ба соати чанд медаром. ба ҳамин хотир ман фақат аз пайи эҷод ҳастам. Меравам мисол пеши шоир меравам пеши оҳангсоз меравам ва студия меравам. ман қадар вақтам танг аст ки бовар кунед вақти дигаре ҳам надорам. яъне ки ансамбл ба кору фаъолият карда истодаед? бале, ман мекунам. сари вақт ба кор меравед? сари вақт акнун ман барои чӣ дурӯғ гӯям? Ман успед намекунам. дар он вақт ман наметавонам ки мисол дар як ҳафта сари вақт рафта наметавонам, барое ки ман дар як ҳафта агар 2-3 рӯз тавонам, дигарашро ҷанг намекунанд, маошатонро қайчӣ намекунанд? хай ман гуфтагӣ ҳастам ки ба ҳамин хотир ман наметавонам. онҳо мефаҳманд? бале, мефаҳманд. имрӯз роҳбари шумо ки ҳастанд? носир сафаров. ташаккури зиёд. марҳамат, навбат аз шумо. мебинем ки як масъалаи маъшҳуре аст. сари зулфи ту набошад, сари зулфи дигаре. мазмуни ҳамин масъалро гӯед. чӣ маъно дорад ҳамин? бисёриҳо мехоҳанд донанд. ва биёед аз забони фотимаи хушсухан мефаҳмем. хеле мегӯям. бо як масъалаи дигар аст ки сар бошад тоқи бисёр. яъне ин маънои онро дорад ки вақте ҷавон духтарро фиреб мекунад ва ишқ поён меёбад, мегӯянд ки сари зулфи ту набошад, сари зулфи дигаре. шумо ба ҳамин ақида розӣ ҳастед? албатта. ҷавоне ки фотимаро масалан меранҷонад ё ки рад мекунад ё ки аз ишқ даст мекашад, шумо метавонед ки паноҳашро ба худо супориду ба ҳамин масъал худро тасаллут диҳед? албатта. ташаккури зиёд. биёед саволи дигарро ман мегирам. садамае ки ба наздикӣ дар чороҳаи казинои Саидшоҳ шуда гузашт, мардум мегӯянд ки мошини памехдодагӣ аз Фотима Машраб аст. рост аст? не. то ин кор шумо он вақт чӣ кор мекардед? ман намедонам. ба фикрам як садамаи калон ба наздикӣ шуда гузашт ва автобуси хатсайри хато накунам 18 буд ба як таксӣ бархӯрд ва гуфтанд ки памех аст ва бисёриҳо гумон мекунанд ки ҳамон нафаре ки памех доду гурехт Фотима Машрабова аст. не. ташаккури зиёд. ва саволи дигарро шумо интихоб кунед. зебогии фотима хироҷи як мамлакат аст. ба хотири ҳуснат чӣ миқдор пул лозим ба номат фиристам? ошиқи раҳдур саъдӣ аз амрико. биёед ман бо садои баланд мехонам. зебогии фотима хироҷи як мамлакат аст. ба хотири ҳуснат чӣ миқдор пул лозим ба номат фиристам? ошиқи роҳдури ту саъдӣ аз амрико. фақат саломатиро тамом. яъне ки ба ман ягон чӣ лозим нест. шояд он кас мехоҳанд ки шуморо ба ҳамсарӣ қабул кунанд. не то ман намехоҳам ҳозир. ҳоло фурсат барои соҳиббахш шудани Фотима вақт аст, яъне фурсат ҳаст ва Фотимахон намехоҳанд ки ишқи шуморо қабул кунанд ва бовар дорам ки дар роҳи дур аз посухи Фотима намеранҷед. саволи дигарро ман мебинам ва бибинем ки боз чӣ савол навишта шудааст. сабаби аз харобӣ ба фарбеҳӣ рӯ овардани шуморо дар истеъмол кардани дорӯи женшин медонанд. рост аст? то ин чизро истеъмол кардагӣ нестам. ёдам ҳаст ки соли 2014 буд Фотима вақте қадами аввалинро рӯи саҳна гузошт, чунон духтари лоғарандон буд, хароб буд ки пуф кунӣ ба қавле ба замин яксон мешавад. ва мебинем ки имрӯз духтари яъне ки фарбеҳ шудаанд ва бисёриҳо гумон карданд ки шумо женшин истифода мебаред. дурӯғ аст? табиатан аст. ташаккури зиёд. аз ин зиёд намехоҳем ки дар ин бобат пурсон шавем, чун посухи Фотима яъне ки рад аст. шуморо ба Нозияи Кароматулло бисёр монанд мекунам. бо Нозия ягон хештаборӣ доред? менависад яке аз мухлисони шумо. бисёр одамо моро вай мекунанд, мегӯянд ки бештар кадом? бештар бисёри бад. бештар хош абрувон ё ки мӯи сари шумо ё ки ман намедонам. вақте ки мӯи сарамро ё камхам бинанд, ягон мисол ягон вай меравам, чӣ гӯям, ягон маърака меравам, ноза мегӯям, баъд аз пеш не ин нозаи Фотима даст. ё
ягон вай бад یعنی که ман این ҳайрон мешам мегӯям ки ман худам ҳастам фотима шумо чӣ хеле монанда худи нозиям ҳам хеле мегуфт мо чӣ хеле монанде چون این سوال رو یک من و یک مخلص شما نمیگویند صدها نفر میتونن بله. به شما گویند این رو бале монанд ҳастем خیش تباری ندارید не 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 دوستی дӯстӣ албатта تشکری زیاد و میبینم که سوال هایی که در لفافه ها جایگیر بودند با یک و یکی آن فاطمه خان پاسخ بودند و تقدیر رو ببینید که فاطمه با یگان سوال ما یعنی که رد نکرد و آتش نزد. تماشاچیان عزیز این دلیل از آن میدهد که فاطمه خان میخواهند هر سوالی که هست به بیننده خود پاسخ گویند. این بود برنامه گپ شو با اشتراک بسیار یک خانمی قشنگ و زیبا فاطمه مشربова. تمنیات از شما است. مرحمت. گفتنی هستم که همیشه خوشبخت و جاویدان باشید. بگذار همیشه در لبانتان پر از خنده باشد و جاویدان باشید و خوش و خرسند. تشکر زیاد فاطمه بانو. نگفتن نماند که فاطمه بانو برنامه ما وقتی که گپ شو است میرود و هفته قبل یا که 10-15 روز پس شما میبینید باز در همینجا یا که در یگان جای دیگر با برنامه نوبتی ما که آشکارا نام دارد و همه آن سوالهایی که از جانب تماشاچیان زیر شرح همین برنامه شما میرود پاسخ میگوید. البته مهمان میشوید، رد نمیکنید چون فاطمه خان وعده دادن و ما در برنامه نوبتی که سوالهای شما در زیر ویدیوی ما میرود پاسخ گویم. خیر میگویم تماشاچیان عزیز، تنصیحت و خانه آباد باشید.